SP Production. Алло, салам алейкум. Валейкум салам. Зоди хубе? Мешам то. Дар ки ҷое? Дар хона. Бобро бинамад? Не, наметонам биромада. Ман ёдат кардам бубаро? Намефаҳмӣ, наметонам бигӯм. Аҳай? Накиш телефона. Халан гап закардем. Алло. Накиш телефона! Tajbek Emska. Чанд қашид надидамат ба худо ки ёдат кардам. Бубро бинамад дил ором бишава якдам. Не нагӯ бонай ту дили мара намекна ором. Маку бари ту гузашта май бари ҳамаи кором. Ғамом нате илтимос гордост намемона бубром таи борон да таршидай бара хона то будро гуфта буди зан наза намонди пешат биём як савол честна ҷавоб те ҳушёри ё пиём Пьяно мышор надам намиёмам тай хона Заёбда рафтам ту ҳаром чӣ ба кадай хиёнат Интизорам нашиди зор будам зорам нашиди Ҳамнома ёфтай ҳаром барои ҳаму дига шиди ҷанг шида партофтӣ зан задам гап назадӣ қар кадӣ ҳақорат кадӣ чанд хайр хости бас задӣ ҳамаш чӣ тамом гуфтӣ ӯ қашаво гирёндим мехостам да барат бошам ман ту боша намондӣ Ман ғарибида будам ба телефона рӯзмон ҷанг буд айрӯи суратҳои селфи мекай ба қошои тарангд бадии қарак ҷангомон фақат вусети будӣ баддаку чарам берумол баблуку кетӣ будӣ қиён накни мада осон буд ман фақат хандидам ягон шав ба гирья набуд рӯзе қатъи ҷанг шидам зиқ будам то камондум нанистам нахостима амра дар кор буд гап задани раҳи нахустина Qo'yil shidi omada vaqti aytib kandan vohita nachasponmada fahmidim omai beaql faqat jang mekadim lekin naxobari jangim tu bukni xiyonatim ин хиёнат нест гуфтим ки ман ҳеҷ каимда ту дубора якҷошиданаш дад надорам ай ту барам зиндагӣ дорам манам хушбахтӣ мехом дига кордорам нашам дига нагӯма ту ҷон гуфти айтда барои ман беҳтариниш нест дар дунё гуфта буди интизорат мешам ай ғариби биё ман хато кардам будай ӯ чено ман кур будам ту партофтим сабаб нест ғарибӣ ё дур будам майли хушбахшида ту небе ма биша ошава дига дилмам намехоҳад қадди ту якҷо шава лек будан ҳаром шукни меброрам та машҳур бераҳай паслати мешай бекунам та машҳур чӣ корам мехоҳӣ бикунӣ так сӯзондӣ ҳаёт ма бигӣ бикуш партома ӯ баъд дига накун ту ёд ма мара гунаҳгори мастиву ҳаёти фачудони хидмам безор шидам ай ҳаёт бикуш агар ки тони заводитым наки ягон кор нашава фақат просто рӯзу неву рӯзи ҷанозат шава тира зара расону бадити хидмат мекишам душманам боши тира бину маро мекана ишам даёдори гили задаке ки ара чиндим додаме ҳолям байни китобу зиндагия шаркаде пеша рафтанам ғариби то ма омада издат некни ай ман қардор мешай навадномата неки агар издат кини ма дунёра ваъда додам даёдори касофат инама бой надодам кори ту буд бояд сахт меқапиди то қам намонда ҷанг када сар намедодӣ барои суратҳой мондам ҳолиям дӯст надорам лекин ту разбор меёй ту фақат барои наслани вайрон кунӣ кор меёй битони бубахш леки ман наметонам тура бахшим роли зиндагӣ мада тура дига пурай нақшед ҷои маро ҳамномам да доди неки меҳри тумон агар ними ма хирсандет када тонам ма чумон